Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳ. Бародароз, як чиза нишон метам ба ҳаматуна. Боварӣ дорам ки бисёр кадами дира медонед. Бо иншоалло як бори дига роҳи даразша мефаҳмонам ту. Аз як минут бародаро, имрӯз чӣ гап чи? Имрӯз трактор калиса сасок шикаст. Сасок шикаста. Ози бародаро. Нигоҳ кунем бародаро. Ҳозир сасок шикаста. Ҳозир ҳамин калиса вообще дам надорад. Неки диска нарастесас бародаро. Чикор мекунӣ? Ҳозир ай пара биём нишонатон бародаро. Нигоҳ кунем. Бисёр касо ягон тахта мемонад, тахта шикастанаш мумкин аст. Дар раҳ ба як муддат тез омадааста бошед, тахта бишкана мумкин бизанад диска ягон ҷош кат шавад. Неки ин кора сай мекунӣ, як лаве роҳ мегирӣ, омадан мегирӣ, ҳамхели ягон мавартоб бошад, бо зури бад мешавад. Оҳана намешканад. Барои шата як бор худам хурдагиам тахта мондам, як ключ ихел мондам. Тахта шикаст дар раҳ, ключ инами шланги руловой гидравликае ку силиндр. Анамида ключ зад, шикастак амиҷа турбара. Амиҷа шикастак, поли барои ами тарпети пеша уикам руловой аюҷаст. Ами шланг ба ам руловой омадагиай байдруни кабина. Як рӯзи дароз поли тарпет кандам, ами шланг алиш кандам. Барои ами бародаро як малатока мемонӣ, ҳамада оҳан соза ки намешканад. Баъд кош задни кошта ям дастини исм мехамбонӣ ки диска да замин нарасад. Бози коша чанде ҳамусам бихамбонӣ, ҳамин қадар диска ай замин хисан мегирад. Ҳамин қадар ман каламаш туғри ай спокойно омадам ба вехишин монтажа. Гуфтам шумо дам як видео кунам, агар ҳаматон бидонед, неки як фоидаш мерасад иншоалло. Худованд нигаҳдортон бошад.